Рости ро набувад ҳеҷ заволе ба ҷаҳон, рости ро набувад ҳеҷ заволе ба ҷаҳон, сарв агар хушк шавад боз асо мегардад, сарв агар хушк шавад боз асо мегардад. Чанд хоҳӣ, чанд? Чиро дидӣ, чиро дидӣ, чиро дидай ҳаме? Киштӣ рохӣ? Киштӣ мека, чӣ мека? Киштӣ? Ҳамин киштие ки дар рӯи об мегарданд. Мардум мегарда ку. Ака, он киштии ту дидиги чанд одам меғунҷид ина? Ду та, я таис мешини, я таису. Ду кас. Ман киштиеро дидам, ки миллион одам меғунҷад. Киштиеро дидам, ки миллион одам меғунҷад. Хеле киштиам будай, боби? Нақл кун. Буд, буд, ҳаст. Хеле ку? Титаник ном дорад, Титаник. Титаник фаҳмидагӣ. Фаҳмидагӣ ёхи, ана дидӣ, фаҳмидагӣ, я киштии калоне, ки чени чанд хонай, миллион одам дурушт медрои, бо рӯи об мера. Ана ҳами хеле киштиро ана ҷура ана ку нақлшам кунум. Ман вақте ҳами якум борому киштии Титаника дидум, хоб, ҳамин гуфтум, ки бачо, ина ҳамин рости гап, ман дар ҳаётам дурӯғ гуфтагӣ нестам, ин ҳамин киштӣ ҳоли мешкана, дар баҳр ғарқ меша. Ҳеҷ ке бовар накард. Як барбари одмо ҷанг кард, хаб ка гуфтан, хай, боядам хаб кардам, шиштум, бо дига дил тоқат накард, ҷура, бо айҷом рост хестум, гуфтам: «Э мардум, э мардум!» Як қисмаш қариб 100, 200 нафар ҳа гуфтан. Э, ин ҳамин киштӣ маълум ай, ки ҳоли мешкана, ду булак меша, дар баҳр ғарқ меша. Ҳеҷ ки бо гӯш накард. Икаш гӯш кардан, ҷанҷол кардан, беши гуфтан, қарор бес гуфтан, хаб ку, дам табагӣ гуфтан, нафаси хунук нако. Хай, хаб кардам, хаб кардам, ядам шиштум, дига дил тоқат накард. О, ака, одаме ки дил гувоҳӣ метиҳада дига, ака, дига илоҷ нешида, ҷом хестум, гуфтам: «Э мардум, ҳама тарафи ман нигоҳ кунед, ҳама як тано монда тарафи ман нигоҳ кунед». Нигоҳ кардам, гуфтум: «Гӯш кунед, не, ина ҳами киштӣ ҳоли мешкана, ду булак меша, дар баҳр ғарқ меша». Баъд чӣ хеле шид? Ами шикаст, ду булак шид, одамо ғарқ шидан? Ака, баъд дига ҷангу ҷанҷол шуд, маро бировардан. Акҷо, ай киштӣ? Не. Ай куҷо агаме? Ай кинотеатр.